Хавлии Фуруши дар Нохияи Шаҳринав, ҷамоати Чуст, Дехаи Чамбул, ҳозир суруғашро нишон метиҳем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Турсунзода дар инҷо бошад бозорча аст ва аз ин тараф дарвозаи Ноҳияи Шаҳринав роҳ ба сӯи шаҳри Исор ва шаҳри Душанбе, хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. ҳавлии фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз дар умум иборат аз 15 сотиқ замин мебошад ва 10 дар хона дорад. дӯстони азиз, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% бо барқ ва об таъмин аст ва дар наздикиаш мактабу масҷид аст. аз роҳи калон то ҳавлия ҳамагӣ 2.5 километр. нархаш бошад бо маслиҳат аст. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. ҳозир бошад дӯстони гиромӣ, ба пуррагӣ ҳавлиро пешкаши шумо мекунем. аз ҳамин даромадгоҳ сар карда, аз ҳамин ҳуҷра сар карда, якта ба якта ҳамашро ба шумо нишон медиҳем.